салом дӯстони азиз, барномаи рӯбарӯ аст бо Дилшод Раҳимов, ҳаҷвинигор. Саломат бошед. Дилшодҷон. Ташаккур барои даъват, акай Ҳусейнҷон. барномаи хаёл мекунам барномаи як ҷиддиву шӯхиву барномаи рангин мешавад. Саломат бошед. Акай ҷиддӣ бад нагиред, барое ки мо ҳаҷвинигоро хе ҷиддиро уқа дӯст медорем, бо хе камтар ханда бошад нағзар кунад. Ҷиддӣ ним. Хуб, Дилшодҷон, мехостам як чанд суоле пешкаши шумо кунам ва дар посух ҳам ҷавобҳои ҷиддиёнаву ҳам шӯхиёна бошад. Яъне нимҷиддиву Нимҷиддӣ, нимшӯхия? Бале. Суханда нимҷиддӣ. Хуб, шумо ҳаҷвро аз куҷо меёбед? Аз хона, аз зиндагӣ, аз ҳамсоягон ё ки аз навбатпоии бонкҳо? Беҳтарин савол ва сета суоле ки шумо дар як савол сета вариант гӯем нақсара се вариант, ҳар се варианташ ҳам нағз. Бисёртар аз зиндагӣ, масалан аз ҳаёт, боз аз ҳамсояҳо, масалан аҷо мешинем суҳбат мекунем ва як чиз нақл мекунем ки мо хона монда ҳамин хел шуд ҳамин воқеа. Мо ҳавое гирифта як бо тариқи имрӯза гуфта як скелета гӯшт пур мекунем, гӯшт пур меша ҳаҷв. Бо аз зиндагӣ. Баъд сеюм вариант аз навбати бонк. Ҳамин варианти нағз ҳамиш ҳозираш ҳам бисёр банкҳо мера ҳама навбат. Оҷо меша ҳама навбат истодагие ко. Мо навбат истодагӣ бо хай ишқати як шӯхӣ мекунӣ ва ям як чи нақл мекуна аз вай мегирӣ. Бо иш як шӯхӣ мекуна ё кормандони банк. Ака созе шумо тинҷе насе. Ин эмирӯз ҳамин дар навбат ҳамин воқеа шуд. Ҳавои мо мегирифтем тариқи ҳаҷв мемонем пешкаши мардум мегардем. Вақте пул набошад чи дар ҳама электронӣ шудагӣ аст. тариқи рақамӣ. Тариқи рақамӣ ки бошад, агоз ма як чира шумодо нақл мекунам, ростига пеш вақтҳо нақсар буд. Барои чи бугум вақте маоша мегирӣ ко меои киса пули пул, ма пул дорам гуфта. Ҳозир ҳамаш ҳамин техника пеш рафтагӣ, масалан Душанбе Сити, алиф фалон мегузаронӣ, хиёл мекунӣ кисат беплай. Не ҳаст дар карта ҳасту, но ин хел ки бошад нақсара. Ҳамин вақте ки шумо маошро мегиред, дар хона шумо чӣ хел истеъмол мегиранд? Бисёр нағз. Дига галзани дига нағз мешавад, чӣ ширин гап мезанӣ. Ё вақте ки ҳар беге ки масалан ҳар беге ки масалан вақте ки пакет қати хона мерӣ ко, ягон чи хӯрок бегирӣ, дасти пур қати вақте ай дар медурӣ дига биё гирифта мазман курпа мепартои марама чойи гарм, чойи хунок, фалон бе, мадом почоро ҷуқида, сенаму чой, алафи, чойи кабуд, чойи сиёҳ. Беҳтарин. Агар дасти холӣ равӣ чӣ хел? омадӣ биё марҳамат гузаштан гир мегӯям бараман бо хона медам. Бо ҳамон хел. Дер нағз зиндагии худаш ҳамия пастӣ дорад, баландӣ дорад, лекин аз ҳама нағзаш медонӣ чи? Хушбахтӣ. Бале. Оё ягон бор шудааст ки шахсе аз шунидани ҳаҷви шумо хафа шуда бошаду нахандида бошад? Пас баъди бо шумо мисол мулоқот мекунаду баъд механдад? Бале. Аз ҳаҷви ман як бародар доштем, ҳам бародаре ҳам ҳамсоя бугем. Ва бисёртар ман ҳавае дидаму ҳаваи ман тақлид кардам. Мавои дидаму вай хе гап мезадам. Сози тинҷи Дилшод саломати назар соза. Дома вай ҳавае гирифта дар саҳном истифода бурдам. Ман суханое ки ҳавае гап мезадам, ман ҳавае ҳамчо тақлид кардам. Баъд як рӯз дид, вай шишта семья оилавӣ шишта саҳнаро тамошо кадаи, баъд фикр дарафта айда ҳамин бача мара усал кадаи гуфтада. Баъд дар раҳ дид мара. Ассалому алайкум, сози тинҷи бо хе салом дорад. Чӣ хел? Сози тинҷи коро назай. Гуфтам нағз раҳмат. Ита бо одамора усал мекунӣ? Усал накардам. Ита саҳната тамошо кардам, пони мара усал кадаисти? Гуфтам ки ака мардак боре ма хата тақлид кадаисам. Бо як 50 кисам бурвардам, бо агар ки фаҳма бо минат не ҳамчо бародар додам, гуфтам ки 5 кило гудакода шакар баро. Ака ҳами хеда ака дига хурсанд ваям. Не қаяка тақлид кардиму хели тақлид накун зиёдтар. Беҳтарин. намедонам ман ака ё тақлид кардам, ака ҳатман танқид набуда, мо ҳамшо тақлид кардем да бародара. Агар ягон рӯз тамоми мардум ҷиддӣ шаванду наханданд, шумо ҳаҷвинигорон чӣ кор мекунед? Касбро иваз мекунед ё бо мардум мегиред? Не, аввал ҳатман касбро иваз намекунем, барои он ки ман аз хурдӣ ҳарчанд падари мо оилавӣ ҳунарманд ҳастанд, санъаткор ҳастанд, санъата бисёр дӯст медорем. Ман аз хурдӣ фақат як орзу доштам. Ман мехостам дар оянда ҳаҷвинигор шавам. Тамом. Ман фикр накардам ки ман ё футболист шавам, ё оператор шавам, ё масалан муаллим шавам, ягон кори дига, ягон касби дига. Не, ман хурдӣ аз давраи ҳамун боғча, баъд мактаби миёна. Ирси аз падар гузаштааст? Бале. Дар ҳамин мактаби миёна ҳар як бо чӣ буд дар ҳамун давро вай ғунчаҳои санъат
баъд ососа бӯстон буд, дар бӯстоно мо иштирок кардем ҳамроҳи падар. Андалеб шуд, ба андалебда бозӣ кардем. хулоса аз падар метавонед тақлид кунед? падар лаҳзаи гуфторашон як лаҳзаи беҳтаринаш фақат пеши рӯи ма меояд. ҳар як барномада дар телевизион ам гап задем. падари шумо бисёр ҳаҷмиро сахт аст. бале, ва як ҳамсоя доштем, ҳар ғоти ҳами хона қати гузар мекунад, ба ҳавли мо мегзашту, баъд хед ҳавлиро миёнабур када ҷои кораш мерафт. вақти як саҳар вая гуфта намешад ки ака оҷи пешход нест ко ҳар рӯз мегзари, як рӯз, ду рӯз, се рӯз хе нашиду. баъдам як чихи вая чихи ҳамсояро хафа кардан хуб нест ко. баъд ҳами як саҳар ҳами гузашту ҳавли қати ки як падар биромад. ҳамсоя киҷо? ман хе гав мезанам. баъд гуфта ки вай кор рафтесам ҳамсоя тинҷа мехоҳӣ ки ҷои корада барвақттар расӣ? ба гуфт ки ҳамсоя чӣ ягон дучарха дорӣ ё мошин қати мебарӣ? не ту рафтаги дилшод чака сарте гуфт манеш тесарда давида мерасӣ. саг як акко занад тамом. саг як сур мекунад беҳтарин. пеш аз мошини ё пеш аз дучарха дар ҷои кор мерасӣ. оё дар хона ҳам бо аъзои оилатон шӯхӣ мекунед ё ки не? бале, бале, ҳатман дар сари як дастархон ҳама нишаста чихе ва бешӯхӣ мешуда. мешад лаҳзае ки мо ҷиддӣ местем, лекин фикр мекунем мо ҷиддӣ местем, агар ҳама ҷиддӣ местад, агар ки мо як шӯхӣ кунем, гав занем, ҳама мо хандем, оилавӣ бо чихе назай ко як бегад яке ҳамо чӣ монд барқ монд трансформатор яке хомӯш шуд меша ко хеле яке хомӯш шуд хай усто соз карданда хона омадам ҳама ҳолада интернет кор накард омадам ҳама шитан свет нест ҳама хонагиҳо шитан ман қатишон шитум шиштуми қат не суҳбат кардам одамои назм ҳама ҳози дар интернет нест. вақте ки хона дуромади оила қатишини масалан падар модар гудако масалан оилаҳо сарҷам чихе назм мешавад. ҳатман шӯхӣ мекунем, аиҷа ман шӯхӣ мекунам, аиҷа модарам, аиҷа падар, аиҷа оила ҳама. ба назари шумо барои ҳаҷвинигор будан истеъдод муҳимтар аст ё ҷасорат? беҳтарин суол. истеъдод дар ҷои аввал, барои он ки дар донишгоҳи фарҳангии санъат ба номи устод мирзои турсунзода дар он ҷо меомӯзанд актёрора. масалан баъзе ҳолатҳое ҳастад ки баъзе ҳамо ҳамкурсои мо партофта рафта дар дигар корҳо ҳастанд, но ҳуҷҷат дорану талант надоранд, яъне ки ҳунар надоранд. баъд дуюм ин ки дуюм вариант он чӣ буд? гуфте ҷасорат. ҷасорат медонед чи? ҷасорат дар он ҳолате ки масалан ҳозир ҷасорати мо намешед ё шумо намешед дар рӯбарӯи наворгир суҳбат намекардем. ҷасорат дар кор ҳатман ҳар ду паллу. ин фикри ақидаи ман. мисол баъзе одамо ҳар фикро доранд. истеъдод дигару вайра баровардан ба мардум будан ҷасораташ. ҷасоратш бо дигараст. беҳтарин. истеъдод. мавзӯи дӯстдоштаи шумо дар ҳаҷв чи аст? мавзӯи дӯстдоштаи ман фикр мекунам бисёртар оила. хел мекунам ҳама дар оила бисёртар ҳами шӯхиё мешавад. баъд яъне зиндагии рӯзмарра зиндагӣ вариант доред шумо? зиндагии рӯзмарра худи мардум ё ин ки мансабдорон? не медонед чӣ бисёртар оила нақсарай барои чӣ зиндагии рӯзмарраи рӯзмарра ҳамон мансабдорам оила дорад, дар оила мешинанд шӯхӣ мекунанд, но нақс дигарш ҳам оила дорад, аммо оила бигем нақсарай да. ягон шӯхие доред ки худатон аз он яъне ки ба худатон маъқул набошад? ба худам маъқул набошад. шӯхие ки доред дар ҳамаи ҳаёт ки ба худатон маъқул набошад? не фикр мекунам хел ҳолат нашудаасту. ма ҳар як саҳнае ки масалан сабт мекунем ҳамроҳи коргардон Қурбон Нигматов оҷа ҳамкоро ҳастам, акаи Саъдии Манижабону, Муҳайёбону, мо фикр мекунем баъд саҳнаро мегузорем ки не ягон те нестае ки мисол мода маъқул нашуда бошад ё писанди дигарон нашуда бошад. хай меша баъзе ҳолате мешава ки масалан мардум аввал нигоҳ мекунад баъд фикр мекунад ё вай дар ягон фикри дига проблем дига тамошо мекунад, бо диққат тамошо мекунад, места серьёзна места охир ханда ҳаст ко хандаро меоне ба хонаш мера ба фикр мекунад маънаи вай ҳамин хел бадан гуфта
اگر امکانات داشتید با کی مثلا نقش می‌افتید؟ استاد تشریف خلیلов استاد خولمرود صدیق همکاری کردیم. خاطر استاد خولمرود صدیق زیاده از 10 صحنه ثبت کردیم، پیشکش مخلصان گردوندیم. باز همراهی که مثلا همه هنرمندو همه را دوست می‌دارم. همین استادایی که هستند به نهایت دوست می‌دارم. برای چی؟ برای که ویو من یک آرزو داشتم فقط همراه شادروان استاد علاءالدین عبداللهیف روشن شد بود. باور کنید من بسیار آرزو داشتم. نه همراهشان استاد خطی نشسته صحبت کرده سلام علیک بسیار همکارای پدر موندن. نه صحبت میکردیم سلام علیک نشستم نه که فرصت هوای نشد که من همراه یک نقش بازی کنم. همراه استاد مقیم جان عبدالفتاحیف تئاتر استاد خندین کمان نقش بازی کردم. زیاد از چند صحنه استاد بهترین استاد هستن. استاد خولمرود صدیق بهترین استاد هستن. با که استاد تشریف خلیلov کتی هم صحبت ایم استادی بگیم که خود انتخاب کردیم استاده ما یک با صحبت کردیم که ما همراه یگان صحنه نقش بازی میکنیم نه که همون حالات نیامده نصیب باشه میکنیم همراه استاد. با فکر شما حجم امروز در کدام سطح قرار دارد؟ از من یک چی شما رو گپ زنم در مثلا در نوسی دیگرون نرسه این فکر قدیم است. حاضر مثلا ما اینم یک تلفن گیرم گپ زنم که سلام علیکم دوستان عزیز یک لطیفه نظر ما پیشکش شما میگردم حتما شما لایک پادپیس رو فراموش نکنید. فهمو مثال وای علاقه خش حجم نگار حساب میکنه در تلفن. ما سالهای پیش بود همراه استاد رجب نظرов کارگردان بودن همراه تئاتر استودیوی شکرخان سیجون ایدیف اکی الدین اسامدین جوراخان اکی جوراخان همه اینها مثلا در روز محفل رو همه شکرخان بودن. بابوی مرغان اکی ظفرجان اکی عبدالله همه ای استادو همراه وی من از خورده نقش بازی میکردم. میدونی چی هر یک کادری که وی میگرفتن یا هر یک موادی که وی میگذاشتن اکا کادر استوب اول میگرفتن موضوع همه را میخوندن که همین میشه نمیشه بعد تلویزیون پیشنهاد میکردن با هم تلویزیون دام برده و علاقه میبرید جاش نمیشه از چند جا گذشته بعد پیشنهاد میکردن تماشابین دم حالا باشد اکما گفتم کو ما یک فکر خدمت ایدم مثلا من نوسی دیگه رو نمیرسم همین یک لطیفه را نقل میکنه علاقه وای خود شد هم بلاگر حساب میشه هم حجم نگار حساب میکنن. برای که ما همراه مثلا اکی خولمرود یا استاد مقیم جان عبدالفتاحیف هم یک جا نشسته هم کسی یک افطار بگیم هم یک جا اوژین کرده است بودیم ادبیش که بگیم حالا او طرف مردم چی میگه شامخوری داشته از اون طرف مردم میگه اینا بلاگرو اکن نگاه کنید با بلاگر امی خشیده اکن مثال ما در اینترنت که برام میکنم بسیارتر میگه خیلی بلاگر نو سطح بلاگر دیگه میشه حجم نگار دیگه میشه. بلاگرها همش برادران بودن میشنیم صحبت میکنیم نو هر کی وی خچ دارد سوهاش و دیگه شما دیگه نو هر کی سوهای خودش قطه. آیا در جمهوری تاجیکستان حجم‌نویس کم است یا که تنقیس میکشن حجم نیست یا ما شما با همین چیز نیاز داریم به نهایت نیاز داریم. ما از کتاب عبید زاکانی بسیارتر میگیریم حجم باشه عبید زاکانی میگیم بیشتر از اینترنت از گازت یک گازت همین اویلا میبریم از حیاتی از اون گفتیم که در اول سوال کردید که یا از اویلا یا از مثلا نوبت بانک از هر جا مثال بیشتر در تاکسی میشینیم تاکسیایی که امروز هستن شهرها از من شما رو میره نقل کنم یک برادر شینوندم از طرف ولایت ختلان اومدن نشستن گفت که دلشادم تاکسی خاطر رویم یک ما شهر میخوام ماشین در جا موندیم گفت که تاکسی خاطر میخوام درون شهر یک تماشا کنم تاکسی خاطر نازای کو گفتم ما سیاحت بعد تاکسی رو تماشا کرده شهر من ایجی خیلی نگاه که تماشا کو شهر ببینید چه زیبا روز تو روز ایجا تماشا همین رفتیم اومدیم جای ماشین رسیدیم بعد فرو اومدیم با گفتم خیلی شهر ایش تماشا کردی با گفت که راست دیگه با همون شیناندگی هم ماشین در پیش مرا شیناندی تو فرو اومدن فقط همون چوچی که تماشا کردم که چند سوم کار کرد تاکسی عموما گفت تماشا نکردم شهر سلامت شوخی کرده گپ میزنیم برای که هر چند سال شوخی داره شما بهترین دلشاد جان در آخر میخواستم که آرزوی کلانترین شما را در ساحه حجم ببینم. میخواستید که در صحنه‌های بین‌المللی برآمد کنید یا اینکه در صحنه‌هایی که خود داخل جمهوری باشد یا کدام صحنه‌ها باشد با تماشابینان چه خیلی صمیمی باید باشید؟
чӣ орзуҳо ман доред? бисёр орзуи калон дорам, дар дил истодагӣ аст, насиб бошад. Яке мешад ки вақте ки мо ҷомаи амал мепӯшад, мехоҳам ки дар саҳнаҳои калон дар зиёда аз чанд ҳазор масалан тамошобин нишаста бошаду ман нақш бозӣ кунам. бисёр орзу дорам. Ва ғайр бо мехоҳам ки байналмилалӣ ғайр аз ҷумҳурии худмон бо берунан масалан бисёр орзуям хе дорам. Агар аз худованди таоло орзу дорам ки ҷомаи амал бошад, бисёр хуб мешад. Насиб. ҳар як чизе ки ман хостам, ҳар чизе ки умед кардам, аввалаш дастгирии волидайн буд. Бале. Ба аз дуои падар, дуои модар, барое ки аз аввал маро падар намехост ҳаҷмнигор шавам, барое ки худаш дар системаи ҳаҷву калон шид. Вай фаҳмид ки душвор бениҳоят душворе. Ма ҳамин гуфте ки мегӯянд хун вайрон боша, ҳамин хелайда дар ҳамин система бошӣ. Мо коллеҷи фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон ба номи Буйдоқ Партов Ҷалили ноҳияи Рӯдакӣ тамом кардем. Маро падар гирифт, ҳуҷҷатора гирифт, донишгоҳи давлатӣ, донишгоҳи селхоз институт бурд, аграрӣ бурд. Вай гуфт ки биё, гуфт ту ихе ки немҷура. ҳамиш суд вай ҳунар дорӣ, як касб ёдгир, гуфт хуб айда. ҳунар яъне ки истеъдоди худодод. Яке агрономӣ шудед? Яке агрономӣ шуд. Медонӣ чи яка? Ма хондум, лекин дар ӯ соҳа не омада бо ҳамин дар донишгоҳи фарҳангӣ ва санъат ба ҳайси режиссёри чорабинои оммавӣ тамом кардам. Ҳамон ихтисосе ки падар тамом кард, чорабинои оммавӣ, ман ҳамонро тамом кардам. Баъд дид ки падар намеша, хунвайрон, ба гуфт дуо дод, гуфт ки бачаам ҳамин роҳ дор бошӣ, парвардигор пешгоҳи корту кушоеву. Лекин фақат ҳамеша як гап доранд падари мо, модари мо, ҳамеша хоне мегӯянд ватанро дӯст дорем, ватанда хизмат кунем. Барое ки ин қадар нигоҳ кунем ки муҳтарам ободиву оромиву тинҷи сулҳу субот. Бале, иро бине ки муҳтарам асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, муҳтарам пешвои муаззами миллат ки нигоҳ кунем барои мо ҷавонони қадар шароитҳоро муҳайё кард. Оз агар ҳамин шароитҳо намешид, мисол мо менишастем, ин студияи шумо ро чӣ калон, обод, озода, хе суҳбати ширин мекардем. Ё ина як меҳмон меоред, масалан аз хориҷӣ биёи вақте душанберо тамошо мекунад, ҳар як гули вай мебара, ҳар як тамошоҳоро мекунад, бовар кунед, медонӣ чӣ вай ҳам хе хурсанд мешавад, мо айван хурсанд мешавем. Барои ватан сулҳу субот ин дар ҷои аввал меистад ва президенти кишвари муҳтарам Эмомалироҳмон низ талош мекунанд ки ояндаи Тоҷикистон дурахшон шавад ва ҷавонон истеъдоди худро, ҳунарҳои худро ба мардум нишон диҳанд. Ин ҳунари шумо аст ки Тоҷикистони моро муаррифӣ мекунад, ҳунари шумо аст ки ҳаҷми тоҷикӣ моро вай мекунад ва мо низ хушнуд ҳастем ки бо шумо суҳбат дорем. Ва бинандагони гиромӣ, суҳбате доштем бо ҳаҷмнигори маъруфи тоҷик Дилшод Раҳимов. Худоҳофиз. Саломат бошед.